рӯзи 8 март дар толори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд бо иштироки корманзанони мақомот ҷаласаи тантанавӣ бахшида ба рӯзи модар баргузор гашт. ҷамъоварии тантанавӣ таҷассумгари эҳтирому ғамхорӣ, меҳру вафодорӣ нисбати зан модар бо сухани табрикотии муовини аввали сардори раёсат генерал-майёри милитсия Шафизода Рустам Исмоил оғоз ёфта ба самми бонувон табрикоти вазири корҳои дохилӣ расонида шуд. зикр гардид ки зан модар ҳамчун сарчашмаи ҳаёт ва тароватбахши зиндагӣ дар ҳама давру замон бо хислати фарқкунандаи тарбиятгарӣ, сифати беҳтарини меҳрубониву ғамхорӣ ҷомеаро ба кору амалҳои созанда роҳнамоӣ намудаву менамояд. сиёсати имрӯзаи давлату ҳукумат бахусус асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар қаламрави Тоҷикистон ва берун аз он ба мавқеи зан арҷ гузоштанро тарғиб менамояд. зеро модар барои фарзанд ҳамчун аввалин омӯзгор ва роҳнамои зиндагӣ, қуввати дил ва муттако, дастгиру наҷотбахш ва азизтарин мавҷуди рӯи замин шинохта шудааст. кору пайкори занон дар ҳама ҷода нишонаи матонату қавииродагии онҳост. имрӯз зан модар бахусус зани тоҷикро дар касбу кори гуногун муваффақ мебинем ки аз лаёқатмандӣ ва ташаббускории онҳо дарак медиҳад. новобаста аз мушкилиҳо онҳо исбот карданд ки дар баробари оиладорӣ бо меҳнатдӯстӣ метавонанд дар пешрафти ҷомеа саҳм гузоранд. дар идомаи чорабинии тантанавӣ роҳбари шӯрои занони мақомоти милитсияи вилояти Суғд сардори котиботи раёсат полковники милитсия Каромат Тоҷиева вобаста ба ғамхориҳои ҳукумати мамлакат ҷиҳати баланд бардоштани мақоми зан модар дар ҳаёти сиёсиву иҷтимоии ҷомеаи Тоҷикистон сухан карда таъкид дошт ки фаъолияти бонувон дар мақомоту сохторҳои гуногуни давлатӣ самараи сиёсати асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аст. аз партави ин сиёсат занон дар радифи мардон барои пешрафти зиндагӣ худро ҳамчун як узви фаъоли ҷомеа нишон дода тавонистанд. ба муносибати рӯзи модар якчанд корманзанони мақомот бо назардошти кордониву масъулиятшиносӣ дар самти иҷрои ӯҳдадориҳои хизматӣ ва сифатҳои шахсӣ бо медалу нишонҳои соҳавӣ, ифтихорнома ва сипоснома сарфароз карда шуданд. илова бар ин ба ҳамаи занони дар чорабинии идона иштирок дошта тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид.